Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, шумо блоки тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовару муфидро эҷод хоҳем кард. Барои тамоми бародарон ва хоҳарон қиссаҳои ибратнокеро пешкаш мекунем. Рӯзе подшоҳ ба вазираш гуфт: эй вазир, ман замоне ки ҷавон будам, падарам ҳамеша ба ман мегуфт: ту одам намешавӣ. хеле дӯст доштам, то битавонам назари падарамро иваз кунам. вазир гуфт: ҳамакнун подшоҳи як мамлакат ҳастед, ба назарам шароитеро фароҳам овардед ки падаратон шуморо бибинад, он гоҳ назараш ҳатман тағйир хоҳад кард. подшоҳ дастур дод ва шароити сафар ки подшоҳ дар он ҷо ба дунё омадааст фароҳам кунад, то падараш ки ҳанӯз дар хонаи қадимаи худаш дар он деҳа зиндагӣ мекард, ӯро бибинад. подшоҳ бо тамоми шукӯҳи худ ба ҳамроҳи вазирону хадаму сарбозонаш ба деҳа омад. сипас дастур дод то сарбозон падарашро аз хонааш гирифта ба майдони деҳа биёваранд. ҳамаи аҳолии деҳаро дар ҳоли такриму таъзим ба подшоҳ буданд. вале замоне ки падари подшоҳ расид, падар хеле ором ва содда дар муқобили подшоҳ, ки бар асп савор буд, истод. подшоҳ гуфт: эй падар, бибин, ман писарат ҳастам, ҳамон касе ки ҳамеша мегуфтӣ одам намешавад. бибин ки ман ҳамакнун подшоҳи ин мамлакат ҳастам ва ҳама аз ман фармон мебарад. ҳоло анакнун чӣ мегӯӣ? пирамард нигоҳе барои писараш андохт ва гуфт: ман ҳанӯз сари ҳарфи худ ҳастам, ту одам намешавӣ. ман ҳаргиз нагуфтаам ту подшоҳ намешавӣ. ман гуфтаам ту одам намешавӣ. ту агар одам будӣ, ба ҷое ки ин сарбоз бифиристӣ, худат дунболи падарат меомадӣ, дари хонаро мезадӣ ва ман дарро бароят боз мекардам. агар ту одам будӣ, вақте ки мани падарат омадам, бо эҳтироми падар аз асп пиёда мешудӣ. ман аз назарам барнамегардам, ту одам намешавӣ. бародарон, ин буд ҳикоят. фикрҳои худро ба комментарӣ баён кунед. дар охир паёнҳо мегузорем наварҳо дар бораи ҳикоятҳои ибратнок ва зиндагиномаи бузургони тоҷик, то ки ҳар як тоҷик бузургони худро шиносад ва дорои ҳикмат гардад. бародарон, агар ҳикояти мо ба шумо писанд омад, лайкро паш кунед ва обуна шуданро аз ёд набароред. сар баланду хонобод бошад.